салом алейкум бародаро, хуш омадед ҳама касари туб канали мода. Кадоме ки блог гирифтан мехоҳад ва ё подписчики зиёд доштан мехоҳад, маромад метавонад ки рақамҳои WhatsApp да муроҷиат кунад. Каналҳои фурӯшӣ дорем. Чанд подписчикае ки шумо да маъқул бошад, кадоме да ки интерес набошад, то охир видео тамошо кунад. ҳаста любой намуд канал. Якум канали мо бошад 1164 дона подписчик, монетизасияш гирён ва пинкодшам мегирӣ, фақат подтвердид мекунӣ, сум коркалесай, нархш бошад 2300 сомони тоҷикӣ. ва канали дигаримон боша дорои 18217 дона подписчик. иминой барои одамои конкурс кунай ки беҳтарин каналай, срочно метавонед ки харидорӣ кунед. Сообщества, прямой эфир ва сюжетш гирона, ягон жалб надорад. нархш боша 3000 сомони тоҷикӣ. ва канали дигармон боша қалби шикаста, активш аҷоиби бадай ва нархи канал боша бародаро 600 сомонай. кадоме ки мехоҳ харидорӣ кардан, маромад рақамҳои WhatsApp занг занед. ва канали дигаримон боша 1045 подписчик, 4000 соат дора. подать заявка гирён кардагем ҳами 1 соат пеш. агар ки гирён шавад, нархш 2000 сомони тоҷикӣ ай. ва канали дигаримон боша 1467 дона подписчик мебоша, нархш 500 сомон. пага подать заявка мекунем. кадоме ки мегираша, мисол монетизасияш гирон кишид, метавонад ки 2000 сомон қад харидорӣ кунад. канали дигаримон боша 1285 подписчик мебоша ки нархш 500 сомон. маромад занг занед. ва канали дигаримон боша 1231 дона подписчик мебоша, сообществаш гирёнай, ҳамаш қоидавия, ягон жалб надора. иам нархш 600 сомонай. ва канали дигаримон боша 2275 дона подписчик мебоша, срочно фурӯхта мешавад, нархш боша 700 сомони тоҷикӣ. канали дигари боша дорои 978 дона подписчик мебоша, 1-2 рӯз баъд 1000 мешавад, уже срочно фурӯхта мешавад, нархш боша 500 сомони тоҷикӣ. ва ин каналмон боша 1000 дона подписчик мебоша, нархш боша 400 сомонай, 996 дасники. канали дигаримон боша 891 подписчик мебоша, скоро боша уже 1000 подписчик мебоша, ишам ҳам нархи 500 сомонай. баъд бародаро, кадомеда ки каналҳои ай 800 подписчик то 100 подписчика дар корай, хеле бовар кунед беҳад зиёдтай, ҳамин хотир наметонем ҳамаша реклама кунем. мақсад дорем ай 800 поёнам дорем, авоз як 4-5 дона канали га аҷоибай боша, тамошо мекунем ай 1000 подписчика то 3000 ай. канали дигари боша бародаро Индия филм мебоша ки 3045 подписчик мебоша, ягон жалб, ягон нарушенӣ надора. нархи канал боша 700 сомони тоҷикӣ ай. одамое ки конкурс мекунен, марҳамат, дер накунен. канали дигари боша Сабрина медиа 2261 подписчик мебошад ва нархш боша 700 сомон, срочно фурӯхта мешавад. ҳамин канале ки гуфтем, ягон дона жалб надора, мақсад бо чахчах мекунем. ва канали дигари боша 1068 дона подписчик, нархш 500 сомон, иам жалб надора. дигари каналмон боша 1497 подписчик, жалб ягон чи надора, иам 500 сомонай. ва канали дигаримон боша Фариштаи ишқ 1930 дона подписчик, нархш боша 600 сомони тоҷикӣ, ягон дона жалб надора. кадомое ки конкретна харидорӣ кардан мехоҳанд, маромад WhatsApp да занг занен, ягон таш жалб надора, нашод гарантияш лубохе ҷавобгарем. паноҳи ҳаматон ва худо. лубохе канал дар кортон боша, ай як подписчика то 100 000 марҳамат нависед WhatsApp да.